бисёри бародарҳо менавистанд ки Абдулло аэропорт Жуковскиро мегӯянд ки дар аэропорт Жуковский тафтиши ҳуҷҷате. нархи билети моҳи июнь ва июл. моҳи июнь Москва Душанбе аз нафарҳое ки ҳуҷҷат надоранд дар якум этажам дар дуюм этажам пешаи таможни дар омаданам. бобои Абдулло саломатонро ба шумо мерасонем. мехоҳем ки ҳамеша пешравӣ бошад коротондаву саломат бошед. гирифта будӣ 13800 ки гирифта будӣ кассирия ки Абдулло ай муртазо кассири ама ки Абдулло ҳама тинҷа ягон гап нест не касе ки регистратсия патент надорад чӣ кунад эҳтиёт шава ки айдар чӣ мекунад айдар мегардонад пурсивесиё дар дуюм этаж. ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳар як нафаре ки ҳамавақт қатъи монанд дастгирӣ мекунанд ва комментариҳои хуб менависанд. чӣ хеле ки мебинем аэропорти Жуковский да қарор дорем. бисёри бародарҳо менавистанд ки Абдулло аэропорт Жуковскиро мегӯянд ки дар аэропорт Жуковский тафтиши ҳуҷҷате ва дар ду видеомонам гуфта будем ки аэропорт Жуковский да мақсад баъзеҳоро ҳуҷҷат пурсидастанд ва имрӯза мехостем бинем ки мақсад вазъият хуб шидагай ҳолиам бигем ҳуҷҷат мепурсанд ё ки не ва баъдан бигем Мадина нарх навои билетҳоро шумода мерасона. салому алайк намекунӣ? ассалому алайкум. чӣ меги мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷирда ки ҳамавақт тамошо мекунанд қатъи монанд? кор бикунанд, Тоҷикистон браванд, зан бигиранд. зан? зандориш чӣ? зандориш хона бигирад, мошин бигирад, очаҳошон дафтаворой кунанд то очаашда. бале беҳтарина номерҳоро мемонад чун ҳамавақта бигем барои билети ҳавопаймо ай ки ҷой ба ки ҷой дар кор мешава метавонед дар WhatsApp нависен ва ба дили пур харидорӣ кунед. нарх навои билета ҳозир бигем Мадина мегаву вале як чия бугум ки шумо ҳозир срочна билет мақсад Душанбе клуб яъне имрӯз пагада арзон намеояд. кадоме ки срочна гирифтанӣ мешава ай 20000 рубл боло меоем бигем хато намекунем. ва нархҳое ки мегам мақсад мумкин аст ки пагада арзон шава ё ки қимат шава барояму бо пеша гирифтан нависен фаҳмем ва харидорӣ кунем. нархи билети моҳи июнь ва июл. моҳи июнь Москва Душанбе аз 17500 рубл то 30500 рубл. Душанбе Москва аз 21000 рубл то 26000 рубл. моҳи июл Москва Душанбе аз 16000 рубл то 17000 рубл. Душанбе Москва аз 22000 рубл то 25500 рубл. моҳи июнь Москва Кулов аз 15000 рубл то 25500 рубл. Куло Москва аз 18000 рубл то 19500 рубл. моҳи июл Москва Кулоб аз 14000 рубл то 18000 рубл. Кулоб Москва аз 19500 рубл то 22500 рубл. моҳи июнь Москва Худжанд аз 16500 рубл то 20500 рубл. Худжанд Москва аз 18500 рубл то 20500 рубл. моҳи июль Москва Худжанд аз 14500 рубл то 18000 рубл. Худжанд Москва аз 18000 рубл то 20000 рубл. моҳи июнь Москва Бухтар аз 21000 рубл то 29000 рубл. Бухтар Москва аз 18000 рубл то 20500 рубл. моҳи июнь Москва Бухтар аз 16000 рубл аз 16800 рубл то 18500 рубл. Бухтар Москва аз 19500 рубл то 32000 рубл. бигем аэропорт Жуковский омадем нафарҳое ки ҳуҷҷат надоранд дар якум этажам дар дуюм этажам пешаи таможни дар омаданам айни замон мақсад тафтиши ҳуҷҷат нест. нафарҳое ки билет дорем беташвиш ва мақсад дар видеои пеш мегуфтем шояд аз сабаби праздникҳо тафтиши ҳуҷҷат камтар сахттар буд ки баъди регистратсия гузаштан бигем дар дуюм этаж меистодан баъзеҳоро мепурсидан вале айни замон тенҷиай беташвиш ба дили пур метавонед ки биёе ва иншаллоҳ ки ояндадам агар аэропорти Жуковский биёем ва шумода бо маълумот мерасонем. и бародарам бигем ай ҳамин аэропорт билет дошта ва мехостем дар назди хитон пурсем ки билета чанд қа харида бо худаш бига тафтиши ҳуҷҷат аст. салому алайкум бародар. аввало ассалому алайкум ҳамватанони азиз. ман харидам билета 17000 даҳамда харида будам. даҳум числода харида будам. Жуковский Душанбе. омади тафтиши ҳуҷҷат чӣ хела тинҷа якум этаж дарем тинҷа ёли дуюм этаж мебурем бо мебинем бо
бале беташвиш дидем этажам мақсад иншаллоҳ ҳама садаи беташвишай нафарҳое ки тамошо доранд мардими тоҷик мардими муҳоҷир да чӣ мегӣ алло нигоҳбонтон эҳтиёт бошед биен Жуковский беташвиш аэропорти хурд аэропорти оддӣ беҳтарина акаҷон ягон чӣ дига намегӣ ҳама зинда бошед роҳи сафед шумода хоб ҳамин қадар маълумот дар як чам ки хабардор шида бошем фикр мекунам беҳтаринай ту ягон чӣ намегӣ ки нафарҳое ки тамошо карданд лайк конем комментария нависем ва даст гирифтем билет нахаранд билет худона эҳтиёт кунед хуб шед